дар доираи сафари корӣ ба Федератсияи Россия сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода дар шаҳри Екатеринбург бо раиси ҷумҳурии Татористон Рустам Минниханов мулоқот намуд. Таъкид гардид, ки муколамаи доимии сарони давлатҳо ва сафарҳои мутақобила барои кор дар сатҳи байнуминтақавӣ шароиту имконияти хуб фароҳам меорад. Иттилоъ даст шуд, ки мубодилаи мол байни Татористон ва Тоҷикистон афзоиш ёфта, аз рӯи натиҷаҳои соли гузашта $36 миллион ташкил дод. ҷонибҳо иброз доштанд, ки аз имконияти мавҷуда пурра истифода намегардад ва бояд ҳамкории мутақобила дар соҳаи тиҷорату иқтисод тақвият бахшида шавад. ҳамзамон рушди ҳамкорӣ байни корхонаҳои ду давлат муҳим шумурда шуд. ҳамкорӣ дар соҳаи мошинсозӣ, нафту кимиё, кишоварзӣ, тандурустӣ ва технологияҳои иттилоотиро ҷонибҳо самти афзалиятнок арзёбӣ карданд. ҷонибҳо муҳимияти ҳамкориро дар ҳама сатҳҳо таъкид намуданд. ҳамчунин ҳайати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода бо фаъолияти корхонаи коркарди оҳан Уралмашзавод шинос шуд. ёдовар мешавем, ки ҳайати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ҷиҳати иштирок дар намоишгоҳи 14-уми байналмилалии саноатии Иннопром дар шаҳри Екатеринбурги Федератсияи Россия қарор дорад.